муовини раиси шӯрои амнияти федератсияи Россия барои алимент ё барои дигар чизо талаб кардан дар назар дошта бошӣ, ё ки бо метавонӣ дар ФМС проверка кунӣ. Ширкати дорувори Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона. Доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит. Инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кунед. Тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунед. хабари нав баҳри шумо. Медведев аз тағйири қонуни муҳоҷират хабар додааст. муовини раиси шӯрои амнияти федератсияи Россия ахиран гуфт ки ба наздикӣ дар Русия қонуни муҳоҷират мавриди тағйироти ҷиддӣ қарор мегирад. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, дар моҳи сентябри соли равон ҷаласаи шӯрои амниятро дар бораи мушкилот дар сиёсати муҳоҷиратии Русия баргузор мекунад. яъне ки ҳамин моҳ президенти федератсияи Россия як ҷаласае баргузор мекунад ки тааллуқ дорад махсус ба муҳоҷирони меҳнатӣ ва дар ин бора Медведев қайд намуд ки қонунҳои нав ва иловаҳои нав ворид карда мешавад барои кор ва фаъолият кардани муҳоҷирони меҳнатӣ дар федератсияи Россия. Духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. Духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Студия нависонда: салому алайкум акаи Сорбон, аз зани рӯз дошта бошӣ, вай зан бачадор бошад, бачаша ба номат гирифта бошӣ, вақти ҷидо мешӣ проблема мешава, пешакӣ раҳмат. агар ки документально вай фарзанди ту набошаву аз дигар кас боша, барои алимент ё барои дигар чизо талаб кардан дар назар дошта бошӣ, ягон проблема намешава. Иван нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ма Давид на жительство споридагим, ҷои пропискама алиш кардам дар дигар квартира. ягон монеа шида метавонад дар 5 солаи ман дар ҳамон квартира хобем, пешакӣ раҳмат ака. дар квартираи дигар истодагӣ бошӣ ва огоҳшон карда бошӣ, ягон монеагӣ намешава. мисол мегирем, агар ту аз ҳамун шаҳр берун буброӣ ва тӯли муддатҳои дароз барнагардӣ, дар ин вақт метавонад ки монеагӣ ба вуҷуд биёяд. Али Муродов нависонда: ассалому алайкум ака, ҳамин запрета через телефон проверка кунем, 100% нишон метиҳад. Нишон метиҳад, бале 100% ростай, лекин дар чанд ҷоҳо проверка кунем бо хубтар мешава. аз телефон ки проверка кардӣ, бо метавонӣ дар аэропорт проверка. Алишер нависонда: ассалому алайкум ака, ма 3 сол шид бе документам, агар ма Тоҷикистон равам, депорт мешам, илтимосам бида ҷавоб те, метавонам 15 рӯза равам. мисол мегирем, дар таможни аэропорт агар ки айти ягон ҳуҷҷат талаб кунанд, патент ё ки регистратсия, ту ҳамёра надошта бошӣ, метавонанд ки тра запрет навиест кунанд. вале баъзе ҳолатҳое ҳастае ки ягон ҳуҷҷат талаб намекунанд дар аэропорт. итте нависонда: бовар кунед, ранги НТВ-и Россия ҳамаш рекламаҳои видеод. бародари азиз, реклама як манбаи даромади мо ба ҳисоб мерава, ба ҳамин хотир мо ҳамин қадар ҳозирашда даромад дорем аз YouTube ки ба воситаи реклама фоида бубинем. шайх нависонда: салому алайкум акаҷон, ҳамин орд дар Тоҷикистон ба чӣ сабаб қимат мешавад? ин чиза фаромӯш накунед ки орди ҷумҳурии Тоҷикистон аз дигар кишварҳо ҳам воридот мешавад ва қимат шиданаш бисёртар аз рӯи воридот шиданаш ҳам мебошад, ки дар дигар давлат агар ки қимат шид, баъдан воридоти Тоҷикистон ки кардан, аллакай дар бозорҳои мо ҳам қимат мешавад. Диловар нависонда: салому алайкум Сорбон, ма Диловар донишҷӯ ҳастам, мехоҳам 3 моҳа Россия равам, патент месупорам, пешакӣ ташаккур. 3 моҳа ки Россия рафтанӣ бошӣ, дар фурудгоҳ ту мигратсиони картата гости ба қайд бигӣ, 3 моҳ метавонӣ ки бе патент бигардӣ, танҳо регистратсия мекунӣ, тамом. вале аз 3 моҳ зиёд истоданда ҳақ ва ҳуқуқ надорӣ, ин чизам ба назар бигир. Шодмон нависонда: салом бародар, мо ду акаву додарем, ҳардумона хизмат мебаранд ё як тамом бия ба дигармонам мебаранд. дар ҳолате ки агар дар оила дута писар боша, то дигаришай хизмат наёя, вайша даъват намекунанд. зиёда аз дута писар ки боша, метавонанд якбора ду каса ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. Азизов нависонда: як савол, бе виза Корея рафта мешавад? ҷавоб медодем. визаи корӣ дар назар дошта бошед, дар ояндаҳои наздик Корея бо ҷумҳурии Тоҷикистон шартномаи нав мебанданд ва визаи корӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон дода мешавад.
тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.